Бисмилlah, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Дӯсто, бо да стоянкаи мо я мерседеси дигар дорем. Ин наличияни ё дӯсто. Алҳамдулилла, ягон ҷош хирошидагӣ надорад. Краскаш тоза ки хушрӯ аст. Солиш 2017. Моториш 2 бензини ва нарх хирш дар Корея 10500, яъне $. Так тамошо кун. Асимҷон дуруша бугу чӣ дора бо барои мардума чӣ шавад. Салому алейкум, бародаро. Лепестки переключения скорость 32 000 пробег фақат. Пробеги минимальный кати. Память сидения. Заводи дишки бада. Ита калидора. Ита калидора тоза фишко. Сани now AMG line. Мана. Холош машоалло ягон ҷош хирошидагӣ, задагӣ надорад. Тоза ки хушрӯ, алҳамдулилло. Подлокотникам дора. Бале. Холош мегани на? Панорамник. И панорамник дисковый лити. И кафош. Кафош. Пробег ҳама кам аст. Пробеги кам, тасани нав. Баллон то ҳолати средний. Мана бародаро. кадом нафарое ки сафар карданем ба хонаи Алло, ҳаҷи умра сафар карданем, чи ай Тоҷикистон мисол через Ташкент рафтанен ё ин ки чи аз Москва прамой рафтанен, рақамои телефоне ки дар ҳамиҷа мондагим, ҳамин бародара занг мезанен, ширкати бениҳоят, ҳамин одамои боварианда, инсонои бениҳоят бовария. Ман ҳамроҳи ҳамино будам дар ҳаҷ. мақсад ина ки хуб бугандаи рӯзпага ман 1 сол мешава ҳаминоро реклама мекунам, то ҳозира ягон гапу чап нашуда, чӣ дурӯғ гум охи, ягон кас ягон шикоят, ягон проблема накарда. мақсад одамои ба боварӣ, ба дили пуранд. кадометон ки ҳаҷ рафтанен, сафар карданен ба хонаи Алло, занг занен дар ҳамин бародар. вале ман дар описани рақамои телефоншон мемонам, дар комментарияра мемонам рақамои телефоншона. мақсад худшона мепурсен кай чӣ хел сафар айкиҷо ба киҷо сар мешава, кай мераве, ҳамаша ай худшон мепурсен. Бисмилlah, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуh. Ҳамин машина ки мебинед, як чанд рӯз пеш рекламаш карда будем, яъне дар сайт партохтем, алҳамдулилла аз ватан тамос гирифтам. Худо хоҳад имрӯз ватан меравад. омадем як назоратш кунем як бори дигар. бародар Насиб системаи дуруша дид. Системаша дид Насибҷон? О, диде тамоза. Хоб ина. Тоза ки хушук иншоалло ки соху саломат равонаш мекунем. ватан меравад, худо хоҳад.